ангурҳои ҳавлии ман сар мешавад шоҳона. шоҳона ба ранггирӣ шурӯъ кард. вақте ки ба ранггирӣ шурӯъ кард, аллакай дигар дору намезанем. хушҳояшро бинед чӣ хел калон калон аст. вай тарафаш ҳусайнӣ мебошад. ин ҳусайнӣ аст. ин ҳусайнӣ аст. инаш ҳусайнӣ монанд ламборжини аст, кишмиши сафед. мебиёем кишмиши сиёҳи маҳаллии худамон. тахминан 20 рӯз пас мумкин пазадин. мегузарем, мебием аватар астин. ин аватар аст. инаш хелоин аст, афсона аст. мегузарем, мебиёем инаш навигариҳое аз амрико аст. имсол мебинем чӣ бошад. ин тарафаш чӣ касалӣ шудааст. хай дору мезанем ку он қадар хай ганда нест. инашро аз регар оқпар гуфта гирифтем. оқпараш чӣ хел бошад кани пазад мебинем. анаваяш велес аст. велеси номдор. як 80%-ашро канда партофтам. ба ҳар ҳол дидед чӣ қадар канда партофтан дар кор ин велесро. канда напартоед агар ана ин хел мешавад. баъд ҳатман инро мо канда партофтанаму дар кор. ана инро мо кандам. хушҳояш бениҳоят калон мешавад. канда партоед агар хушҳои беҳтарин мегиред. дар ҳамин ток якта дута ду намуд ангур аст. инаш ҷавси маҳаллӣ, ҷавси роҳатӣ. яке аз ангурҳои беҳтарини дунё. намед чӣ хел бастагӣ. як феъли пусида надорад. агар ҳамина дорушро ёфта занед напусад, шумо беҳтарин дорои беҳтарин ангур мешавед. ана ин велес ки ба пухтан шурӯъ кард. бинед чӣ хел бисёр мебандад. аз ин ниҳолаш ҳаст. ниҳолҳои калонашро дорем. имсол ба фурӯш мебарорем ниҳолҳои бақувваташро. ҳамдиёрон азиз, як навор буд аз ангурҳои ман.